добросовестно выполнять. коршиносони тоҷик ба мероси сиёсии охирин раҳбари иттиҳоди шӯравӣ Михаил Горбачёв назарҳои комилан зидди ҳам доранд. бархе аз ӯ ҳамчун як симои бузурги таърихи ҷаҳон ёд мекунанд. бархе дигар мегӯянд бо сиёсатҳои ғалат сабаби фурӯпошии як давлати аз назари онҳо иҷтимоиву раиятпарвар ва сарзадани ҷангу ноамниҳо дар ҷумҳуриҳои шӯравӣ шуд ва ба вазъи сангини имрӯза асос гузошт. барҳам хӯрдани шӯравӣ дар замони Горбачёв барои ман симои Горбачёвро ҳамчун як шахсияти манфии сиёсӣ муаррифӣ мекунад. ва Горбачёв вақте ки мукофоти Нобелиро мегирифт, дар Шветсия гуфт ки он ислоҳоте ки ман дар давлати шӯравӣ кардам барои мардуми шӯравӣ не, барои шумо европоиҳо бештар дар кор буд. худаш ба худаш баҳо дод ки чӣ кор кард. ба қавли Усмонов, Горбачёв на танҳо як давлат, балки як қудрати ҷаҳонӣ ва як системаро барҳам зад. ба назари бархе дигар аз таҳлилгарони тоҷик, Горбачёв наҷотдиҳандаи миллионҳо нафар аз қабзаи фулодини шӯравӣ ва тақдимгари озодиву озодихоҳӣ ба кишварҳои таҳти султаи шӯравӣ буд. он чӣ ки дар натиҷаи озодиҳои сиёсие ки Горбачёв фароҳам овард, иттиҳоди шӯравӣ пош хӯрд, ин айби Горбачёв нест. ин онҳое ки ҷоҳталаб буданд, онҳое ки мехостанд ки ба сари қудрат биёянд, онҳо аз ин фурсат истифода карданд ва чунин як кишвари бузургро пора пора карданд. ба қавли Қодиров, иттиҳоди шӯравӣ то замони сари қудрат омадани Горбачёв гирифтори буҳрони иқтисодиву сиёсӣ шуда буд. бархе дигар аз сиёсатмадорон Горбачёвро шахсияти фаротар аз иттиҳоди шӯравӣ, балки шахсияти бузург дар таърихи инсоният медонанд. Давлат Худоназаров, сиёсатмадор ва коргардони тоҷик, мегӯяд мақсади асосии Горбачёв он буд ки давлати шӯравӣ ба он ниятҳое ки дар аввал дошт баргардад, яъне давлат бояд талош кунад ки инсон озоду хушбахт бошад. дар аҳди Горбачёв ҷанги сард бо ғарб хотима ёфт. артиши иттиҳоди шӯравӣ аз Афғонистон берун оварда шуд. аввалин интихоботи озод баргузор гардид ва аз нақши раҳбарикунандаву пешбарандаи ҳизби коммунистӣ дар қаламрави Аврупои марказиву шарқӣ даст кашида шуд. соли 1990 Михаил Горбачёв барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел гардид. декабри соли 1991 баъди суқути иттиҳоди шӯравӣ аз мақоми президентии ин кишвар канор рафт.